салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. дӯстони азиз, касоне ки бисёр дар бораи кор дар ширкати атомӣ личкаи худамда менависен, чунки медонен ки ман кор мекунам, ма шуморо чӣ гуфтаним? Яке духтаракои мо лично дата ки худмон регистратсия кардагием ша корш нағз рафтеста и рухшона бонум мебоша. Номероша дар рӯи экран мемонам. Оиди кор дар ширкати атомӣ ай рухшона пурсе бо нақсар мефаҳмонатона. Духтаро ҳо на самом деле покупка бисёр кадан дар кор неста дар ширкат як. Дуюмаш балотон намесуза. Ина 300,000 бал ча кай ҷамшидам та места эхнес ки моҳ тамом шуд 300,000 бал сухш тамом шумо дига уже ай сар мекуне бал ҷамъ кунира не хеле нестай. Хулоса ҳама нозикиҳои кора рухшона бо хушрӯтар нағз медона, шумода мефаҳмона. Хулоса дӯстони азиз чӣ гуфтанаем? Сертификати ҳалол дора ширкати атомӣ. Духтарои тоҷик аллакай ойлукшона гирифтан, мотивация додестиян дига одамода ва ҳама қариб ки атомида кор кардестиян. Барое ки кор осон ва хушрӯхе агар бифаҳмонантона, шумои кора сразу ёд мегирен. Барои ҳамин рақамои рухшонабонуро мемонум. Яке ай коргарои моай қати худмона дар группаи моай, яъне ки қати рухшона кор карда ҳисоб кунед ки қати моe. Бинависе оиди кор, ҳамаша хушрӯ ҷавоб медиҳад. Бинои изобретения Рахмоналӣ будай. Тахта да чи да паншоха шида бафтозакнак микрософтки Рахмоналӣ пӯшидам. Бинин ҷуру бед кадо бекубади худаш руфтани дайҷора ханҷаш тоза кадем. Нираҷкора на садбарго дӯсто ина аҳвол офтоб романдест. Медоне чанд барф бурдаги машмо нишон баландиша бин ина кат ина барф ина барфа бине и пешхонаи мо войне хаях бобромади барсики урод ана саршидод вой да хонаи мо беовоз буд ки овози главный омад. Такси хайр рӯз аниқ нестай дар яхи. Кроссовкиҳои ту ғалтонак нестанд? Ғалтонак набошам, ма ғалтон буд. Ашта муштай такси. Рахмоналӣ кати омадем 7:30 дига дода будиш. Ина подписчико мо кати Рахмоналӣ омадем. Душанбе сити карта кушоӣ барои Рахмоналӣ. Ман намедонам ту карта дости ку Рахмоналӣ гумш кардӣ. Банкомат хурдш. Ираз карташа банкомат хурда буд. Ана баба дай боз дают расид ки дошт карта Душанбе сити. Почему Душанбе сити метна? Мам хайрон шудам ки ту дошти карта Душанбе сити. Бисёрё меган чи шумо ҳамиҷа бисёр мебиёен да увиҷо ва уфту ближайши яку. Ҳама чи ҳаст барои меамҷа ми. Банк гуфти ма банк фаҳмидам. Боз ба кинои қабл тамом шудам инҷа фақат гап дар бораи банк айда марда. Банк мангам хеле короче бизнес. Дината Дилафруза гирифтем, вообще Дилафруза нашуд, ира ҳамин цвет буд, иша ашкира гирифтем. Равшанда ушу шараф дадодем. Ана коз Дилафруз намерем, ай вай ки маъқули дили хуча мегирем, ята видео да нишонш додум, амира мегири гуфтум шарфш қати буд дина нишон дода будум ко. Майли ҳавая гуфт ака ӯзу мирем, ай вай мегирем. Пакетики носки буд. Чи шапка. И шарфш қати буд барои ми. Короче 69 сум 70 сум да. Нера мегам ара бахар. Боз бо видеовизов када нишон додан дар кори кӯдакои мара баъд. Ина хушрӯ ҳама чи тустае.
Чансан я сивнасым. Некий розовый. Слишком детский. И цветы, где цветы шархлай, и цветы чхляй, бежевый, да? А что до черта мы? Бома шадай диляфузу, и сэр шапка грифтем. Поён дай касаш. Каса поён дай мардак. Гуфтам ки рӯзи шапка харид, дигим рӯз шид. Омадем бо Рамунали да. Ҳозир шавтумета. Не и диляфруз да. Не Рамунали да. Короче, 64 сом. Тамом харидем. Дута шапка. Иҷа ятамаш диляфруз да, ята ки да. Рамунали да наки. Мерим обратно боло. Рамунали мага ягон чихрем. Дараҳо чӣ мехӯрди Рамунали? خیلی چی نمی‌دونم اومدی مکدونالدزایی که تراستای گرمانیا داره چی می‌خوردی؟ خورده چی مکدونالدز نمیشه چی می‌خوردی؟ چی می‌خوردی؟ که کارباسان نون می‌خوردم ترمز چرا چای کافه نه؟ شانسوش خدمت نگیریم کافه Хая ке данавдан ма кофе фурдайта. Ма иҷо видам вкуси меняются мардак. Вкуси меняются. Не мам намехурдум ава. Вкуси меня намешда. Мама салом митам. О. Димуни? Чӣ барам ноли? Масия диштим. Мешинем ба ҳазур мехӯрем пакет шуда. Воли дурай биё. Када мефтавд куртка ҳами алиш намешава. Не, вай курткара машмора гуфтам мо чанд сом хардагем. Вай оли ба 3 сол наздик на алиш намешава, беҳад қиматай бар. Короче, мы чиз заказ кардем на 190 шид кофе мада Big Sanders бургер. Чесночный соусчама барскет дует. Тамом нам қадар чиз. Шустро мехрем. خریدی Рамунали чисто барои зиндагида хосият ширини пирини шоколад чампачкаи чой бегу чой дига қахти зада боша чампачкаи чой чиста зиндаги дар коранда макарон лапша ям хеле чизо худо рафтим мой мегифта бо Иҷа да духтаро ма шоколад гирифтем, ята машада, ята диляфрузда. Корои ва ё бепора нест, ҷале ки медоне. Ва баъдан мо такси ждат кардем, неомадак. Ҳати Рамунали ма гуфтем автобус намерем, шиштем ҳамқа зиқида то ҳамиҷа ративата да автобус шишти қатиқа сетка туда-сюда. Хай короче зиқида омадем. Хайрат ки рӯзи хунукай пробка набуда корвонода ба ҳазур омадем. Тамошобино мо омадем. Ана ай завод чӣ гирифтем? 5 та ов гирифтем барои чойпой. Омайда чайда хардагимон. Омад дадад ҳамиҷаи ҷона меравад дадад судор. Ҳамиҷаи дадад. Мурдем. Ай бефарагира бо 3 кумри дига хардем. Тамошобино барои хунукӣ шида дар раҳ вообще мошин нест. Ва тоҷико чӣ хелам? Аксарш ай момент истифода бурда такси 3 сума 5 сум шидай 7 сума 10 сум шидай хулоса беҳад берун хунук нанаву вазорати ҳолатҳои фавқулода гуфтеста ки бефоида кор надошта боша берун набуроен ҳамаро огоҳ кардестиян инчунин нақлиётора ки бефоида набуроен ва раҳои хуҷан маҳкам буд ози бо айсария кушодиян камакак мошино рафтиян бо маҳкам шудай хулоса вазъият дамо бигем дар чандсолаҳои охир ихе набуд ки ҳаво и қадар сард шида боша ҳозир -7 буд Рамунали ҳозир -12 нишон додестай ҳозир -8 кай -12 нишон додагане шав -12 мешида и хеле мода редка мешида ами хунукиёра амоай Москва овардем чи бало хулоса ҳамаи паи гармия бисёр одамое ки дара омадесем якҷоя гам задем мегӯянд мо чанд сол шуд печкомон алов накунем меги ба ҳамин хотири хунукӣ кумир харидем алов мекунем ина мо ҳам хонаҳои зимистона даем кумир гирифтем
ана чанд халта ана ки 3-4 рӯзи охир мегам беҳад хунук мешава. Хулоса дӯстони азиз, касоне дар Тоҷикистон эҳтиёт кунед, бефоида берун набурӯед, ҳаво ях.